ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Тобови ҷангори вазни нимёна UFC Иен Гери боварӣ надорад ки Ислам Махачев дар стойка зидди Ҷек Дела Маддалена конкурент шуда метавонад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. барои ман саволе аз ҳама асос дар он аст ки чӣ гап мешавад вақте ки Ислам Маддаленаро қапида бо ӯ гӯштин гирад. Оё Ҷек дар ин мавқеъ худро хуб кардааст? Чунки гӯштини Ислам дар сатҳи ҷаҳонист. Ӯ тамоми умри худ дар чунин сатҳ буд бо шарофати тамринҳои худ. Маддалена дар стойка Исламро шикаст дода метавонад, лекин савол дар он аст ки оё ӯ тамоми 5 раунд текдаунҳои Махачевро манъ карда метавонад ё не, гуфтааст Гери. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Маддалена аллакай рӯзи 16 ноябр дар Нью-Йорк дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Шаби гузашта Ислам Махачев ба Нью-Йорк рафта расид ва акнун ӯро марҳилаи охирон тамринҳо ва вазнкамкунӣ интизор аст. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ, яъне шаби 25 октябр дар Абу-Даби турнири калони UFC 321 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Том Аспинал ва довталаб Сирил Ган хоҳад шуд. Сеюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи довталабӣ дар вазни 61 кг байни Умар Нурмагомедов ва Марио Баутиста мешавад. Чорум муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин Александр Волков зидди Жайлтон Алмейда ва панҷум муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни Александр Ракич ва Азамат Мурзаканов хоҳад шуд. дар карди пешакӣ бошад чунин муҳорибаҳои шавқовар: Икрам Алискеро зидди Пак Чоньён, Матеуш Ребецки зидди Людовит Клейн, Абдулкарим Ал-Селвади зидди Матеуш Камилё, Натаниэл Вуд зидди Хосе Делгато, Валтер Уокер зидди Луис Сатерланд ва Насрат Ҳақпара зидди Куилан Салкинд. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, мо шуморо муҳорибаҳои шавқовар интизор аст, аммо пеш аз худи турнир мо шуморо пресс-конференсия маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. инак дӯстон, чӣ гуна ки аллакай ҳамаамон медонем шаби 1 ба 2 ноябр дар турнири UFC Fight Night варзигари тоҷик Муин Ғафуров баромад мекунад ки рақиби ӯ варзигари амрикоӣ Майлз Ҷонс мешавад. ва чӣ гуна ки дар рӯи экранҳои худ дида истодаед, Майлз Ҷонс бо рекорди 15-4 дар рейтинги вазни 61 кг UFC дар ҷои 42 қарор дорад. Муин Ғафуров бошад бо рекорди 26 дар ҷои 45 қарор дорад. Муин ба ин муҳориба бо 2 ғалабаи пайдарҳам мебарояд. Ҷонс бошад бо 2 мағлубияти пайдарҳам мебарояд. ва агар ки Муин дар ин муҳориба ғалаба ба даст орад, пас дар рейтинг якчанд зина ба боло меравад. ва чӣ гуна ки мебинем қадам ба қадам Муин дар рейтинг ба боло рафта истодааст. ва агар ки дар оянда ӯ 2-3 ғалабаи дурахшон ба даст орад, пас ӯ дар рейтинг ба топ 15 хеле наздик мешавад. ва муҳорибаи дар пеш истода қадами аввалин барои ин коро кардан аст ки мо ба Муин омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад, Муин Ғафуров ё ин ки Майлз Ҷонс? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.